салом духтарам, акаса хуш омадем ба канали ман. Ман имрӯза видеои худро бо ҳамин тайёр кардани пирашки оғоз мекунам. Имрӯза видеода бо ман распаковкаи посилкаи Ай Россия дорам. Тамошо кунед духтаро то охири видео, лайк мондан ва комментарий навистана фаромӯш насозен. Ҷода ман хамир кардам. Хамири ман дрожжевой нестай, ҷурғот кати кардам. Ҷурғот, орд, намак и камтар равғани растанӣ. Хамира шӯридам, мехай хамири мулоимакай. Иҷода боша картошка ҷӯшондесам барои начинкаш. И параллельно иҷода пиёза бирён кардесам. Пиёзам ҳамроҳ мекунем. Ина пиёзи мо қариб тайёр шид. ҳозир бошад, мо ҳар дегида намак ҳамроҳ мекунем. камтар намак пюреда и камтарак намак пиёзда. ина пиёз тайёр шуд духтаро. таги пиёза мекушем. И мемонем то картошкамон тайёр шава, пюре шава. Баъд уже бо пирашки кардана бо нишон медиҳем. ина пюреам тайёр шид. ҳозир майда мекунем. омехта мекунем. пиёзкати и начинкаи мо тайёр мешава. бисёр картошка нагирифтам, дута картошка гирифтам тамом, барои ки ҳамун якум рӯз мехӯранд кӯдакои ман. Дигар мисол мона агар баъд ё намехӯранша, ҳаму гарму гармишда камтар ҳамрӯз мехӯрану тамом. Барои ҳамун бисёр накардам. ҳамин хела ина нигоҳ кунед чӣ бисёр шуда. картошка бисёр борина. ина картошка майда мекунем. сковородка дар равған мерезем духтаро. равғанмон гарм шидан гира. духтаро касиде ки дар кор боша, ман метавонам ки подробный рецепти ҳамин хамира сёмка кунам. ҳечи душвор нестай. ҷуда камтарак равған мерезем то ки дастмон начаспад. хамираш чӣ хеле ки хамири оддияи ку ҳамун хел хамире, фақат ки ба ҷои об мо дрожж ҳамроҳ мекунем. камтар стола равған мекунем барои осон шидан. начаспа шӯй тунук шава. хел ли начинкая меандозем. начинка метавона любой чӣ боша. метавонед капуста кати кунен духтаро. капустаи бирён мекунен. ина ҳозир бо сезони алаф шидай, метавонен ба алаф кунен духтаро. хамир осонакай. вақте ки вақт надорем, метавонен ҳамхали дарав айҳами хамир када тайёр кунем. ҳамин духтаро осонай ҳатман карда бинем. пирашкиёи осонакай. таги равғана пастар мекунем. миёна бояд боша равғани мо. гарми бад набоша ки хомсуз меояд. дирнаш хому бад беринаш пухтагӣ мешавад. ҳама медонем духтаро. кам шарт нест. фикр мекунам ки хамир бисёр мулоимай духтаро. барои ҳамон кам стола ҳамин хамира хича равған молен и намечаспа. баъд осон тунук мешавад. мехам начинкая монда и маҳкам мекунемша.
быкшым ки овоза намефами. Инаи охирон партияшай. Ам қайдигаш монд, инаи қайдига пирожки пухтам ина. Хелай. Ами где-то 10 минут да ҳамаша пухта шидам духтаро. Худаш ами тайёр кардани хамиру пюреам тайёр шиданаш ҳама хел 10-15 минут рафт. Дар муддати ним соат ами пирожкиоя мо кардем духтаро. Осонакай ами тарскати бикнен духтаро. Вақте ки шумо вақт надорен, дер шидесай ё ки яки форитки пирожки пазена и вот мегирен дарава ками хамира мекунен дара пухта мегирен осонакай дара мепаза. Инам хел духтаро бинен молоима ки хушу меоя. Беҳад пирожки бамазай молоимакай. Инам хели духтаро пирожкиои осонакак ҳатман пухта бинен. Умедворим ки шумодам маъқул меоя. Духтаро агар дар ёд дошта бошен, ман дар видеои пешина гуфтагӣ будам ки ман ҳоли бо посилка дорам ай Россия. Товар заказ кардагиам, ина и омадак. Ман ҳозир мехоҳам ки и посилкая ҳамроҳи шумо кушом и шумода нишон диҳем ки ман чӣ заказ кардагиам. Вақте ки ман посилкая заказ кардам, ман гуфтам ки то есть вақте ки товара заказ кардам, ман гуфтам ки доставщик бояд ки зан боша, ма да через зан роӣ кунем. Посилкая ки ва ё гуфтан майли мо кӯшиш мекунем через зан шумода роӣ кунем. Ина бинен да иҷа даже навистагия ки доставщик бояд зан боша. Ма да и товара и посилкая зан овард ки раҳмати калон ба ин компания. Ина якум закази ма духтаро. Ман тортница заказ кардагӣ будам. Не хеле оҳанӣ. Хеле то мехрабо вақти сбори тортам и хеле қулай бо мешава ҳамида чикани чидамони дастархон дамони бине чӣ хушрӯай. Инам хеле тортница мада маъқул шид. Закази дигам боша нехеле дастгай и ҳам доска мешава, ҳам нехел поён ки кардид чӣ мешава тазик мешава да дранжда мешава ки мева бушуви и баъд неҷада бо чӣ дора кнопка дора ки вақте ки ягон чиа шушти кнопкаша ҳуй мекунӣ айҷаш метавонӣ ки ови ки ҷамъ мешава вақти шуштани меваҳо дигар чизода сабзавотода овуш через ҳамиҷа метавона ки бирава. Ин набор кухонных инструментов духтаро. Иҷада баночка дора. Баночкаш пластмассовая, а ҳамон инструментош боша силиконовияну и ручкаошон чӯвиян. Бисёр хушрӯанд бинен духтаро. Лопатка дора, кисточка дора, венчик дора. Бинем хела ҳама чизакои хушрӯай бинен. Хела маъқул шид. Размершам калонай духтаро. Шипцена ҳатман ай ҳами заказ кунен духтаро. Чизи даркория барои ҳар яки мо да кухнямон мада маъқул шид. Ман цвети сиёҳ гуфта будам набуд, баъд ҳамин цвета гирифтам. Хеле цветам хушрӯай.
Главное ки набор худаш качественный. Баъд чӣ бо заказ кардам духтаро? Ини хали чӣ заказ кардам? Наборайнаям барои реза кардани сабзиву картошкаву дигар чизҳо. И алоҳида чиай картошка бурак, фри бурак, хай ҳар хел сабзавотҳоям катиами мебарем, хеле гулбурӣ мешавад ку. И алоҳида иям заказ кардам, мада мақул шуд, размериш калон. Баъд ин набори киёзи гуфтам. Дар нушта бинед духтаро чӣ чизо дорад. Ҷада чанд хел формай ки ай ҳамун меваву сабзавотҳоя чӣ мекунем. Баъд ин ҷада дуршлагам доштай. Кати дуршлаг мо метавонем ки ови меваҳоя резем ё ки бринҷ бишӯвем ё ки макаронам. Ина бинен духтаро чӣ дорад дарунаш. Чӣ картошка, сабзи, хай сабзавотҳоя мешава реза карда ҳар хел. Ина мешава меваая шушта, оша рехта осонак. Даже сафеди тухма ай зардиш ҷудо мекардай. Диден духтаро? Мадаи маъқул шуд, заказ кардам. Фикр мекунам ки мада нағз хизмат мекуна. Хоб баъд чиай бо иҷада бо духтаро силиконовая формочка ини хали барои кекс. Бинен чӣ хел хушрӯай узориш. Кексам хел гулдори хушрӯ бояд биёя. Иншоаллоҳ ки ман сёмка кардам, рецептшаш ҳатман шумода нишон медиҳам. Баъд иҷада бо чиай? Баъд дута мискаи шишагӣ заказ кардам. Давно мехостам ҳам хали мискаҳои калон дошта бошам. Размерашон ҳар хелай. Якташ калони баъдай и яктаи дигараш майдатарай. И майдашай шишаш ғафсай духтаро. Инам хелеай дарунаш чиқырай нағзай набинен калонай. Хоб и калоншай. Вазбинияни чӣ катикадагиай шишаи качественни катикадагиай барои ҳамон хел вазбинай шишаош ки иншоаллоҳ бақувватан. Ина ишда бо калонтарай. Хайна силиконовая формочка. Ин набор кухонный инструментҳо. Баъд ин хали картошка бураку дигар чизҳо бурак. Ин хали чӣ доска и тазик мешава бо. Баъд ҳамун торт монак. Инам хали будан духтаро заказои ман. Ман хела шодам. Булаве. Булаве. بیا یه мози дастархони бегоҳи рӯзи уже накриват кардам. Ман барои бегони картошкаву гӯшт кардам камтарак. Ҳозир мо мешинем ужин мекунем духтаро. Касе ки хӯрда истода боша иштиҳои том. Раҳмат ки видеои моя то охира тамошо карден. Лайк ва комментария навистана фаромӯш насозен духтаро. То видеоҳои оянда. Худоҳофиз.